Kia Optima соли барориш 2016 мошин вагонни мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз мани намуд аз кафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон 4 электропакет, центр замок, ойначош электроника, пробегаш 100 000 км пробег. Коробкаш автомат, инче CD плеер дорад, монитор, бортош компьютер, мультирол, рулош лифт. дӯстони азиз, ҳама наворотош ҳаст. ин ҳолати салони мошин. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 2.4 сӯзишвориш бензин. расход чанд? расходаш 8 литр 10 литр 7 км мегардад. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 165 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 775 06 61. Toyota Camry соли барориш 2010 мошин вагонни дӯстон ва ин намуди берунаи мошин. ва ин ҳолати балонош. намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, дута сиденияи пешабагрев сидени бо сиденияш лифт. инҷа CD плеер, монитор дорад, мультирол, рулош лифт. ин ҳолати салони мошин. ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. 145 000 км пробег. боз инҷа люкам дорад. мотор 2.5 сӯзишвориш бензин. ин ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 160 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 803 22 99 92 873 2002. Opel Astra G соли барориш 2000. мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. комплектасияш evdishim. мани намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, ойначош электроника, коробкаш механик, инҷа магнитофон дорад, пробег 166 000 км пробег. мультирол. ин сиденияш лахтагин дӯстон. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 Екотек сӯзишвориш газ бензин. расход чанд газ киди? расходаш 10 газки 100 мегардад дӯстон. ин ҳолати мотори мошин. мошин 50 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 833 00 36. Lexus RX 350 соли барориш 2008 мошин вагонни дӯстон. ин намуди берунаи мошин. ин ҳолати балонош. мани намуд аз кафои мошин.
Hozir az dohili salon برای شما معلومات میدیم. داخلی салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат, титроник, дو сиденьи пешобагириф сидений, магнитофон дорад, CD плеер, монитор, мультирол, рулош лифт, ҳама наворотош ҳаст достон. Ин ҳолати салони мошин, сиденьиҳошам лифт. Ин боз люкам дорад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 3.5, сӯзишвориш бензин. Инҳо расходҳош номаълум, чунки мошин вагон медостон. Ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 180 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 803 22 99 92 873 2002. Зафира Б, соли барориш 2007. Ани намуди бернаи мошин. намуд аз қафои мошин дӯстон. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, ойначош электроника, коробкаш механик, центр замок, CD плеер дорад, мультирол, рулош лифт. ин ҳолати салони қафои мошин. пробег 32 000 км, мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин, гази евро 4. расход чанта? евро 5. расход чанта? расходаш 10 тикиди 110 км мегардад. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 62 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 932 54 54. دوستان عزیز، شما توی عروسی و دامادی یا جشن و مراسم و یا زارزه دارید و در فکر ثبت آن هستید، پس نوار برداران کسبی استودیو بهادر در خدمت شما. استودیو بهادر با تکنیک‌های معاصر زمانوی و جشن و مراسم‌های شما زینتی تازه می‌بخشد. از همه مهم با سطح عالی و نرخ دسترس در خدمت شما. تلفن برای معلومات 92 899 89 89.